Turbananı da cik arı pansat bir. Газа бужик турбанаду да тохира бужик арви 500 биё. Генеральный спонсори пирв тайм Акбар Акбара. 10 бор 100 боро отработка мекунем я приёма, что эмоция қати вас мекунем, дух метум, ай тахти дил. Ҳами плани шумо буд ҳами чӣ? И плани пешакӣ буд. Сиёуш ты ай бана медони 60 килои мир ба ҳамрӯзат. Кани номусат. Мана фарқ надора, мисол лоиқа барои мо бародарай. Акай Баёнов Ҳоҷи Раҷаб мо да бародарай. Я тоҷик да ҳаминҷа биғалта мисол бигзара ай дунё, я касига намея мисол намегирад бара гурӯҳ кунад. Бо ҳамин мардуми тоҷики мо мехеза. Морте па гали гали. Дӯстони гиромӣ, шумо мехоҳед беҳтарин телефонҳоро ба сифати аъло ва нархи дастрас харидорӣ кунед. Ман ба шумо сомонаи alabum.com-ро тавсия медиҳам. Шумо танҳо пули телефонро медиҳед ва бурда расониданаш ба ҳама шаҳру вилоятҳои Россия бепул аст ва ҳатто ба Тоҷикистон низ телефонҳои шуморо бепул бурда мерасонад. Сифати олӣ ва нархи дастрас дар alabum.com. Ассалому алайкум дӯстони азиз. Имрӯз мо дар меҳмонии Пиров Тим ҳастем. ин марде ҳастае ки шогирд дорад, шогирдое ки мисли гап дил доранд. Охирон дута бои шогирдош шумо дидем чӣ хеле палаҷанида ҷанг карданд, чӣ хеле палаҷанро нага. Баъд бисёртар ҳаматон ин мардака арии овозаш мешиносед. Дар любой точкаи октагон ана шогирдош фақат мефаҳманд. Акай Зоир, ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Сози ака, нақд соз. Алҳамдулиллаҳ. Ин шогирд номаш чӣ буд? Сиёуш Ятимов. Машаллоҳ. Ин рекордаш чандае? 3-0 шердокаш. камтар дар бораи худ нақл кунед. Чӣ хел Москва омадӣ, чӣ хел дар Тоҷикистон чӣ кор бор мекардӣ, дар бораи ҳаёти худ камтар нақл кунед. ҳаёти ман аввалаш сар кунем бисёри бад рафт мерава. Камтар короткиш мегирем. Ай Тоҷикистон мо соли 2012 ба 13 ҳами омадем Россия, Волгоградский област. Ауҷа зал ба зал машқ мекардем, баромад мекардем. Чемпионатои областа, ана Южный федеральный округ да по союз ММА баромад мекардем. Алҳамдулиллоҳ ки уҷода хай задем, баромад кардем, исусу дай кардем. Ба ауҷа бо кӯчидем Москва, шаҳри Москва омадем. Ана 2017-18 уже ҳаминҷа даем. Худоро шукр ина 2018 сар кардем ҳаминҷа тренерия да ҳамин Москваи ман бели дачада. Тренерия сар кардем, хай худоро шукр ина чандта шогирдои нағз уже баромадестай. Мусобиқаҳои байналмилалӣ баромад кунану обрӯи миллатаву парчамаву бардоранд ҳамхел. Як ду ҳафта пеш Шамс Абдусалом шогирди худ бо як ҳарифи ниҳоят бақувват баромад карда буд. Охири раунда мисоли гап ҳамун бача тонист ки ҳамун ҳами плани шумо буд ҳами чӣ? И плани пешакӣ буд. Мо дар тайёрӣ гуфта будем ки мисол ҷанг мерава, якум раунд, дим раунд вай се раунду борьба мечаспа, часпид борьба ждат мекунӣ вай бефара меша. Ма гуфта будем вая он устани ҳамун момент да ма як минут мондан да ма тира мегум, як ним минут мондан да тия мегум ва ас мекунам зан силтав буро ай байн. Неки ми бача ҳам гӯш кард мана ҳам як минут мондан да гуфтам абу як минути дига мондагие хестан дар кора як тамом хесту очкора гирифт вай зад хайна ҳама мардум да ҳама дид да ҳама видео бине маълум айда чтобы ма бехисет ка гуфтум ша вай плани пешакӣ буд. Мо бо мегӯм ки плани пешакӣ буд. Мо ҳам хеле тайёр шуда будем. Ма шогирда мисол да як бой тайёр мекунам, ма 10 бор 100 боро отработка мекунем я приёма, чтобы ҳам положенида ҳам хе мешава хоҳӣ нахоҳӣ. Ай кадом ҷиҳат ма медонам ин корро, ай ҷиҳат ки ма худам ҳам хе практически ҳамаи ҳамира ма гузаштагӣ мисол ҷанг карда омадагӣ медонам ки ҳам положени мешава. Ҳам хе старатся кардем буромада да ҳам хеши. Ин шогирд дигари там Сиёуш. Сиёуш ёшай молодой боец.
ози хунҷӯш кипитӣ иво кров мешава ки тайёр кунем ша мисол бо дальши рафтан гира Ака камтар дабораи методика машқини камтар гап зан бошка ду видео аста эмоционал нагам мезани ки турбанаду да ҷи қарби 500 бинем газа бужиқ турбанаду да тоохира бужиқ айруи 500 биё охи иҷа як гап пайда ман бо мегӯм ки агар мисол и ёшоям бачаҳои мо мисол бачаҳои ёш бисёр дорем мисол я ё не я сиёвуш я тинг не я абу не мисол ҳамаям ба назар дорум ҳама тоҷикомонам ба назар дорум мегӯм ки ёшан агар мисол ма эмоция қати васт мекунам дух метам ай таҳти дил дар дрини ҳавоё ман медурам ки штоби ваё пеш раванда амдеси штоби ман қуввати химба метам ки якҷоя мо якҷоя мисол просто так сиёвуш ту ай бана медони 60 килои мир ба ҳамрӯзат кани номусат характерит кани ана амҷада дар кора характера нишонте дан амиҷа ку амиҷа сахт давидӣ да уҷа бефара намешӣ ҳаҷме ривоки давлат просто так дарс метан як хел одамо хеле не ай таҳти дил да қатшон мерам ма фаҳмидеси ана хеле эмоция ма дар ҳақиқатан ҳам характер бояд ҳар як файтер бояд дошта беғайз ай характер техника барои техникашон чӣ кор кардест ози акатто техникада ма бисёр техника ма лапа бисёр кор мекунем техника пайдо мешавад спарринг мекунем ман нигоҳ мекунам шона ма ака просто так як шогирда ядамда соз карда намешавад вақто дар кора соло дар кора мисол 7 моҳ 8 моҳ исправит мекунӣ я ошибкаша я бой мезанам мебинуша мегӯм инҷа ошибка дорӣ ислоҳ мекунем ошибкаоша бо дафъи дига бо баромад мекунам ман бо мегӯм на бояд чандта шогирдум хеле ҳаста иҷа чандта бо мегӯм ҳамаи ира оста кардан накора яке ора ман наметавонам зурум намераса зури ҳеҷ кам намераса мисол вақт дар курай ана сабр дар курай оста ҳамиёра мисол як тавара мегирӣ тез кардан мегирӣ ку як чуа ин одамизод машқ спорт ҳами хелае мегирӣ тезиш кардан мегирӣ дасту поша тез кардан мегирӣ исправит мекунӣ иҷаша уҷаша мисол камбудиёша мефаҳмонум бо ман уҷа чанд бачаҳои дига ҳастанд мисол мегӯм ки бачаҳо айдур биги ошибкаи мана биги ошибкаи ия биги ошибкаи хитона биги ошибкаи вая биги ҳамихели якдигария якҷо команда якҷо бояд ҳамихе мо бошем ҳамихе мо пеш мерем мисол любой кас дар ҳаёт ошибка мекунад мисол на бояд мо якдигаримона падеш кардем ошибкамона бигем мисол команда барои чӣ мегӯяд команда барои ҳамия бояд якдигаримона мо ошибкамона бигем чтобы исправитса кунем конечно и шогирдоя ма айдури мада видне ман мебинам ёра ай пушт мебинам ай берун яктагон мебинам мегӯм ки ҳамҷода ошибка кардӣ ин иҷада ихеле кардӣ ин иҷада ихеле кардӣ ҳамиёра залда меем исправит мекунем ислоҳ мекунем ошибкаошона Дасти роскати удобная? Конечно. Ну вот так и нужно делать, а не чтоб ты здесь оставался передо мной. Делай нырок. Видишь передо мной, бам, опять могу бить. Понимаешь? ё намешака алан ё хеле дугуй роскни дастушна ку 10 лет надаи Я хочу другой стиль. Умение, чтобы побеждало. Чё ходи, Абу? алам алифбеков ай тоҷикистон хай тоҷик бачаи тоҷики хумонай вай ва ё падаршон ҳамун дарвозияи падаршонон неким дар норак мисол норак да зиндагӣ мекарданд ба ауҷа бо шаҳр омадагиянд ба вақте ки падаршон мегзара ё мераванд осетия мераванд мисол осетияда зиндагӣ мекунанд и устоди мана мисол ҳамин якумин одаме ки тоҷикистона дарс додагия и одам мана дарс додагия якумин одаме ки мана тайёр кардагия 2010-11 чемпион мира шидагӣ ма дар Турция шаҳри Анталия мисол ма чемпион мира по любителям ММА шидагим ориентал спорт раздели ориентал спорт микс файт шидагим да раздели микс файт ҳамин одам благодаря этому человеку я стал чемпион мира по любителям бо мегӯм ия хай ҳама медона мисол спорткомитети тоҷикистонам медона ҳама уҷа архивда ҳаста мисол ваё ин мардак бисёр мардаки
чӣ бигӯм опытнияй да мисол ба таҷриба ана дидагия Голландияда машқ кардагия мисол Россияда машқ кардагия мисол Тоҷикистонда машқ кардагия бо рафтагия мисол Таиланда машқ кардагия ҳамаи чия дидагия обутоб гирифтагӣ нағзай ман специально барои чӣ овардам вай мардака ман худам файродш кардам гуфтам ки ака шумо метавонед омада биёед ма ёрдам кунед гуфт ба ҷони дил ман чӣ хел наметавонам вай мисол мо қатъи вай бисёр дӯсти деринаем да не только устод ба шогирд не ки вай мода ранги бародарай вай ҷои наздик шидагем мо қатъи вай мардак ҳамин хел омад ина ёрдам кардестай ҳозир ина хела бачаҳо пеш рафтагиянд мисол Камбудия вай ёрдам мекунам мисол ака алан Алифбеков ёрдам кардесайда мо ака ҳамин дарбораи оне ки мебиёянд ҳамшаҳриҳои хумо ҳамватанои хумо тоҷикои хумо мебиёянд дастгиритон мекунанд худованд ҳамаша нигаҳбон бошад шерои нар ҳамин хел бисёр шаванд дастгирӣ мекунанд мо дар хизмати мардуми тоҷикем ин ҳамин хел сар хам мекунем мардуми хизмат мекунем дар мардуми тоҷик хизмат кардем бо мекунем то вақте ки ҷон дар бадан ҳаста иншааллоҳ хизмат мекунем барои мардуми ватан просто мо бояд якҷо шавем немиха гап якҷо шавем бояд якҷо якдигаримонро дастгирӣ кунем иншоаллоҳ беҳтарин ака охирон гап таманниёти барои халқи тоҷик тоҷикоя гуфтаистам ку мо бояд якҷо шавем якҷо ҳозир ин мисол як тоҷик дар ҳамин ҷа биғалта мисол бигзара ай дунё як каси дигар намеяд мисол намегирад бара гурӯҳ шурӯъ кунад бо ҳамин мардуми тоҷики мо мехезад хумон ба хумон мисол мехезем дастгирӣ мекунем мегирем ва як гурӯҳ чӯб мекунем ҳамин хастай оне бародар мо бояд як шавем мо бояд миллати мо дар ин шаҳри мардум дар ин шаҳри мисол ғарибӣ мисол мо бояд як шавем мо хумонро ҳурмат накунем ки мо ҳурмат мекунад мо маладёша бояд тарбия кунем ки ҳей инаи калона инаи майда мо бояд ҳурмат кунем якум очирад ҳурмат кунем ҳеҷ гап нестай як хелеш ҳай ёшо бисёра ёши тез бисёра не ки мо бояд якдигаримонро бифаҳмем бибахшем якдигаримонро суннатай бахши курси якдигарӣ мо бояд миллат қавм бояд як шавем ҳама нақл мешавад иншоаллоҳ камзада бораи клуби акбар гап занед чӣ шумо дастгирӣ мекунед клуби акбар ман бо мегӯям шумо ки ҳамин хел шери нар мо дастгирӣ мекунад генеральни спонсори пиров тайм акбарай инамиқа мо ёрдам мекунад дастгирӣ мекунад мисол спонсорӣ мекунад дар камбудиёмон ёрдам мекунад дар вақтҳои зборомон якҷоя мисол дастгирӣ мекунад мо дар хизмати ҳамин акбарем клуби акбар даем иншоаллоҳ бачаҳо дигар клубҳо мисоли гап ба ё қатъи ҳамсуҳбат ҳастен акаи лоиқ раҷабов қатъи мисоли муин ғафуров қатъи конечно баёнов командашон қатъи мо ҳамаш қатъи мо ҳама қатъи як хелем мо дар розаи мо барои ҳама ҳуя ман гуфтам ку барои тоҷикои мо ҳама вақт мо якем ба тоҷикомо мо да фарқ надорад мисол лоиқай лоиқ барои мо бародарай акай баёнов ҳоҷи раҷаб мо да бародарай мисол муин бародарай мо як тоҷикем мо як миллатем як қавмем мо бояд якҷо шавем мо отдельно бояд нашавем бояд мо як шавем якҷо мо пеш мерем машоаллоҳ ниҳоят гапҳо таъсирбахш ман фикр мекунам ки миллионҳо тоҷико ин видеоро бинанд ин гапҳои ту ҳамаш таъсир мекунад акаҷон муваффақият барои шумо муваффақият барои сиёвуш бош принципиальният бояд бизанӣ иншоаллоҳ бояд бизанам бояд иншоаллоҳ дуогӯ бошед бачаҳо худоҳофиз худованд нигаҳбон бошад аллоҳ акбар ҳами охиронда як шеър мегум не ки моли напарто давҷав мекун мортепа гали гали мортепа гали гали гап нест ака обод бош акаҷон мортепа гали гали гап нест ака обод бош акаҷон муваффақият як шеъри шӯхӣ кардем да ка кайф кунад